нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. салом алейкум бародаро, номи ман Парвез, шумо қарор доред дар канали Тоқи ТВ. имрӯз тасмим гирифтем ки дар канал як озмун гузаронем, суруди беҳтарин бо гитара, яъне 10 участник мешава озмун. Ози ҳамаш хуш мефаҳмонам, гӯш кунед. 10 участник мешава дар озмун, яъне офиси мо мебиёянд, гитаристи беҳтарин суруд мехонанд бо гитара, ба качествои олӣ сиёмкаш мекунем, дар канал мепартоем. 10 участник обши мешава. Касоне ки просто гитара зада метавонанд, хонда наметавонанд, касоне ки хонда метавонанд, гитара зада наметавонанд, ва одам шанс ҳаст, метавонанд гитара алоҳида, гитарист алоҳида биёранд, хичон хонанд ё хичон гитарист бошанд, одам биёранд, мо отдельно сиёмкашон мекунем, дар канал мепартоем. ғолиби озмуна чӣ хел ай мекунем, муайян мекунем. Мисол видео мепартоем, мисол якум видеоро ки партем 7 рӯз ҳисоб мекунем, вақта дар муддати 7 рӯз просмотри касе ки бисёр гирифт. Мисол видеои дигим участника сеюм партем, дахм да маҳкамаш мекунем. Мем 7 рӯз ай рӯз партагиш 7 рӯз ҳисоб мекунем ки просмотри касе зиёд гирифт. У надора ки чӣ хел реклама мекунад, фарқ надора, видео бояд просмотри ҳама зиёд гирад, ҳамо 7 рӯз ҳисоб мекунем. озмун 1000 сомон ай призиш. Касоне ки хоҳиш доранд барои иштирок кардан, марҳамат WhatsApp номерои мо ё ки Instagram муроҷиат кунед. ғолиб 1000 сомон мукофотпулӣ дора ва бо ҳамон одаме ки ғолиб омадага як клип номи Тоқи ТВ тӯҳфа карда мешаваша. бовар дорем ки одамоне ки талант доранд пишти парда наемонанд. Марҳамат, шанса ай даст натӣ. хотиррасон мекунем, дар канали мо конкурс аст. Дар конкурс мазкур 2 та Opel Astra G соли 99 ва як Nexi 2006 сол бо 1 сола таъмировка, соли мошин 2006 ва 15 телефони дига. нархи билет ҳамагӣ 500 рубл. билетҳо қариб ним шудак. марҳамат, касоне мехоҳанд иштирок кунанд, номерои WhatsApp чекдан рӯй кунен. касоне ки бисёр билет мехаранд, ҳама билет бисёр мехаридагӣ соҳиби Redmi Note 9 Pro мешава. марҳамат, шансона ай даст натӣ.